писта барои деҳнишинони минтақаи Кӯлоб василаи даромад аст. ҳар сол иҷоракорон онҳоро ба чидани писта ҷалб мекунанд ва барои ҳар килои он 3 сомонӣ мепардозанд. агар бичинем то 2 қоб чай мечинем дар рӯз, одам зиёдтар. ҳар як шахс вай айхлаш вай мекунад, вобастагӣ дорад. агар битони чини хай одам зиёдтар мечинем. ин амали иҷоракоронро мақомот нақси шартнома медонанд ва нигаронанд он боиси маҳви навдаҳои ин рӯстанӣ мегардад, чунки мардикорон эҳсоси масъулият намекунанд ва пистаро барои дарёфти даромад хом мечинанд. солҳои зиёд ҳамин пистазор қариб ба нестин назорат шуда. мақсад мо аз он иборат буд ки ҳамин пистаро ба иҷоракор дидем. ҳамин иҷоракор ҳамин шахсаш муҳофизат мекунад, бе хазона мераса бармешавад. leки дар баъзе мавқеъҳо мебинем ки ба зарари кор шудааст. мақомот дар мавсими имсола 7 тонна пистаи хомро аз дасти сокинон мусодира кардааст ва 67 санад тартиб додааст. дар хом чидани писта мақомот иҷоракоронеро муҷрим медонанд ки аз сокинон пистаро хом мехаранд ва онро барои фурӯш дар ҷойҳои махсус хушк мекунанд. дар амал вақте ки мо дидем, мо гуфтем ки зуда аз дар барои ҳамон шаҳрвандоне ки мо пистаро додем, худшон бо одам ташкил карда пистаи худшон аз ҳамишон чидасон, худшон бо харидест. дар тоҷикистон 81 000 гектар пистазор вуҷуд дорад ки бештари он дар ҳудуди вилояти Хатлонанд. соли гузашта дар Тоҷикистон 97 тонна писта ҷамъоварӣ шуда, қисми зиёди он ба хориҷа содир шудааст. 1 килограмм писта дар бозорҳои Душанбе аз 40 то 70 сомонӣ нарх дорад. хоҷагии ҷангал мехоҳад ваколатҳояш бештар шавад ва битавонанд харидорони пистаи хомро низ ҷарима банданд. ба ин васила пеши хом чидани пистаро бигиранд.